Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Инам мачти октябрские ки сбор ҷамъ кардан, алҳамдулиллоҳ, бародарои муҳоҷир, бародарои даст ба хайр. сборашона маҳкам мекунем имрӯз. Инами хеле нигаҳ кунем ки дар таи дома ина. Дидем шумо таи дома. Инамиҷада намози ида инамиҷа хонда будем. Инам стадионе ки шумо мебинед, инами стадионда хонда будем намози ида. ҳар луқма ки мехӯрӣ бигӯ бисмиллоҳ, ҳар як нафасе фурӯ барӣ ё Аллоҳ. ҳар кор ки мекунӣ худо хоҳад гӯй, корат ба ривоҷ мешавад иншааллоҳ. пеш аз ҳама ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарони азизи ман. имрӯз алҳамдулиллоҳ ки ҳамун наворе карда будем ба хотири масҷид дар октябрский шаҳри Москвада. алҳамдулиллоҳ ки анҷом ёфт, сумуш ҷамъ шид. чӣ мега? Мега ки ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре буд гулдаста гардад. барои гулдаста гардондан камари ҳиммат бастем. алҳамдулиллоҳ инҷа шукронаи Аллоҳ мегирем ки тамоми мардуми хайрхоҳ буд, аз ҷумла шумо низ тамоми ғарибо буданд. алҳамдулиллоҳ ки ҳамин сума алҳамдулиллоҳ ҷамъ кардем ва картаам алҳамдулиллоҳ картаи масҷид буд бо ёрии ина бародармон ҳоҷи бобо ва имрӯз бародармон бо Исмоилҷон омад. алҳамдулиллоҳ инҷа саҳми чанд нафарҳо расидага, аз ҷумла ҳар он нафаре ки дар ин масҷид намоз мехонад. сарҷамии мо имрӯз ба он хотир аст ки алҳамдулиллоҳ зубора ҷамъ кардем, маҳкам мекунем ва боз гуфтанӣ ҳастам ки алҳамдулиллоҳ ба рӯзҳои наздик, яъне ки дар оянда рамазон аст, мо иншааллоҳ бо камари ҳиммат мебандем якҷо ҳамин масҷида алҳамдулиллоҳ ки заминша ки харидан, иншааллоҳ бо камари ҳиммат мебандем. чӣ кор мекунем? Масҷида ҷамъ мекунем, алҳамдулиллоҳ соз мекунем. И дар қабл чӣ хеле ки гуфта будем, на ин ки масҷид мешава, алҳамдулиллоҳ уҷа бо мадраса мешава. фарзандакои мову шумо иншааллоҳ мехонанд, наберакои мову шумо мехонанд. ба ҳам хотир мега пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ беҳад 100 000. ҳамин каме ки будем алҳамдулиллоҳ бо ёрии аввалаш ки бо хоси Аллоҳ ва баъдиёнш ки ёрии мисол бародарони даст ба хайр ва муҳоҷиро алҳамдулиллоҳ суми дастрас 5 миллион ҷамъ шид. карта инамӣ буд алҳамдулиллоҳ, картаи мана буд, картаи Исмоилҷон набуд, картаи ҳоҷи бобо набуд, картаи ҳамин масҷид буд. инами садақа буд. ҳар чизе ки чӣ хеле ки ҳоҷӣ гуфтанд, аз ин ҷониб пас ҳам садақа вақте ҷамъ мешава барои ҳамон строительство, барои материале ки иншааллоҳ оянда дар ният дорем ки нияти хайрай месозем, дар ҳамон мешава. ва иншааллоҳ рамазонда банда кӯшиш мекунем ки биём алҳамдулиллоҳ саҳми хидмат бигузорум ва барои масҷида чӣ кор кунем? Ҷамъ бикунем. мо як бор сухан кардем пеш аз намози ҷумъа ва як бори дига бо аввалан бародарои азиз, мо ҳамин наворе ки бародармон ҳоҷи ҷамол равон карда буд дар гурӯҳҳои телеграм, гурӯҳи тоҷикони Русия ва мехоҳам миннатдории хидмат барои ҳамаи иштирокчиёне ки дар ҳамон гурӯҳи тоҷикони Русия ҷамъ шудагӣ буданд ва саҳми хичона гузоштанд ва бародарое ки дар дохили шабакаҳои иҷтимоӣ саҳми хичона гузаронанд, хайрҳои хичона, хоҳ 1 рубл, хоҳ 100 рубл, ва бародарое ки дуо карданд, мехоҳем миннатдории худмон ва ҷамъияте ки дар ҳамин ҷаҳат сан расонида бошем ва бародармон Абдулло Бобиевам. бародарои азиз, картае ки дар ҳамин ҷа гузоштагем, гарчанде ки збори хариди замини масҷид ҷамъ шудагирам боша бародаро, вале ҳамин карта дар ҳамин ҷа меистам. ба чӣ хотир? Ба хотире ки насиб кардагӣ боша, Аллоҳ розӣ боша, баъд аз моҳи рамазон сохтмони масҷид вақте ки шурӯъ шуд, то ҳамон муддат чанд қадар маблағе ки ҷамъ мешава ва пеш аз кушодани зубори барои сохтмонаш, ин пула мо мақсад ба саҳми ҳар яки шумо мерасонем ки ин қапул ҳаст ва ҳамин қапули дигар лозима барои сохтмонаш. то ҳамон рӯза мақсад бо мумкин ки картаҳоро падилица кардан гирем, дар дохили гурӯҳҳо, дар дохили шабакаҳо мо пархтан гирем ва бетараф набошем. бародаро ба хотири Аллоҳ сангузорӣ кунед. Аллоҳ нигаҳбонтон аз орамон. ҷазокаллоҳ бародаро, дар хонаи Аллоҳ бошед. الحمدلله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم اللهم اخرجنا من الدنيا مع ايمان سالمين الحمد لله رب العالمين صلى الله تعالى وسلم على رسول الله. ин бародаро ҳамун 5 миллионе ки барои ҷамъ шид, барои сбори масҷиде ки заминша, алҳамдулиллоҳ ҳамин карта буд. ин садақае ки мебинед, алҳамдулиллоҳ инҷа фақат ин места, карта места масҷидаи ҳар ҷумъа шоҳиди қатъият шод мешава иншааллоҳ. хеле ки бародарҷонои азиз, ҳар рӯзи ҷумъа ҳамин 2 моҳе ки збори ҳамин масҷид давом дода буд, ҳар рӯзи ҷумъа баъд аз намози ҷумъа бародаро маблағи ҷамъшудагиро дар ин сандуқҳои хайрия ва дар картаи хайриявие ки ҷамъ мешава ҷамъ мекунанд, ҳисобу китоб мекунанд ва наворша дар шабакаи Балшой Брат мегузоранд.
خب برادرجانای عزیز به همین طرز و اسلوب گفتیم که هر روز جمعه بعد از نماز جمعه حساب و کتاب کرده میشه و مبلغ جمع شدگی و همین 5 میلیونه که جمع آوری شدگی همش هر روز جمعه دفتردا حساب و کتاب کرده میشه. اینمی هر جمعه همینجا حساب میکردیم. اینا برادر جان، اینمی همو دفتر، همو پلو. اینجا برادرای عزیز هم مبلغی هست که خب 1 روبل خب 100 روبل که شما سهم گذاری میکردین انشالله نگاه کنیم با تنگاش در همینجا جمع آوری شدگی با تنگاشو با همون گویم که 1 روبل هم که بود برادرای با همت باشن الحمدلله همه چی میشود. خیلی گفتیم کمر همت ببندیم ایرا بگی همش حساب است. بارک الله فیکم. خداوند در کسبتون برکت بده. این الحمدلله با تمام با دل پر شما میتوانید که خیر بکنید، سهمتون بگذارید. الحمدلله خانه خدا میرود. اجرش فقط الله در روز قیامت در شما میده. هر خیشتی که میگذارید الحمدلله اجرش برای شما میده. بارک الله فیکم. خداوند Alhamdulillah hot me zakrili zbor s pomoću naših braća. Иншаллах Рахман, Аллах вас даст. Исмаил особенно, конечно, Баркала, Исмаил, Абдулла. Сейчас и не остаются дальше тоже в стороне. Иншаллах Рахман, когда строить будем, тоже будем встречаться, да? Джазакаллаху хайр всем братьям, всем подписчикам и все те, кто были в нашем блоге дели. همین برادر که گپ زدید большой брат اینا کانالش الحمدلله روی اکران میگذارم. در اومده همونجا خودتون подписаться کنین، حتما برادر دستگیری کنین و هر یک اچوتی که اوچوتی که میشود از همین کانال برادر ان شاء الله که شما میتونید که نگاه کنید. اللهم وفقنا للخيرات. بس الله دست نام توفیق لام باقی جو. آمین آمین. جزاک الله خیر.